ҷашни наврӯз дар баробари ҳама хуҷастагиҳояш оину анъанаҳои хосе дорад, ки тарзи ҳаёти солим ва ба варзиш рӯ овардани хурду бузургро тарғиб мекунанд. Бозиҳои варзишӣ як анъанаи қадима ва маъмулии ин ҷашн аст, ки аз гузашта то имрӯз онҳо бо тартиби хос дар гӯшаву канори мамлакат гузаронида мешаванд. Дар арафаи ҷашни наврӯз кӯдакону наврасон, ҷавонон ва калонсолон гурӯҳ ҷамъ шуда аз рӯи намудҳои гуногуни варзиш байни ҳам сабқат мекунанд. Гӯштини миллӣ яке аз варзишҳои машҳур ва рамзии ҷашни наврӯз мебошад, ки ҳар сол бо фаро расидани баҳору наврӯз онро баргузор менамоянд. Аз тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат паҳлавонони ғайюру диловар дар майдони баргузории мусобиқа ҷамъ омада бо ҳам рақобат менамоянд. Барои ҳавасмандӣ ғолибон бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ мегарданд. Инчунин дигар намуди варзишҳо аз қабили бандкашӣ, хурусҷанг, чавгонбозӣ ва аспдавонӣ машҳуртарин намуди варзишҳои наврӯзӣ ба ҳисоб мераванд, ки ҳар яке бо хусусиятҳои хоси худ дар арафаи таҷлил аз ҷашни наврӯз иҷро мешаванд. дар доираи тантанаҳои ҷашни наврӯз дар пойтахти кишвар ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба волейбол байни бонувон баргузор гардид, ки дар он дастаҳои касбӣ ва ғайрикасбӣ бо ҳам рақобат карданд. бозиҳо барои ишғоли зинаҳои ифтихорӣ дар толори мактаби маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои гӯштин доир гардид. Барои муайян намудани барандаи ҷом дар байни дастаҳои ғайрикасбӣ тимҳои волейболи занонаи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе байни ҳам рақобат намуданд. Дастаи волейболи Вазорати корҳои дохилӣ, ки дар соли гузашта чемпион шуда буд, имсол дар финал аз дастаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе мағлуб шуд. дар байни дастаҳои волейболи касбӣ ду рақиби доимӣ ва иштирокчии сабқатҳои ниҳоии аксар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ Душанбе ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои дарёфти мақоми аввали мусобиқа бо ҳам мубориза бурданд. дар ниҳоят варзишгарони пойтахт дар маҷмӯъ бо ҳисоби 3-1 дастаи ҳарифро мағлуб карданд. сол то сол дастаҳои бонувони вазорати идора ташкилотҳо дучанд зиёд гардида истодааст. агар соли 2017 дар шаҳри Душанбе дар ин мусобиқа 18 даста ширкат варзида бошанд, соли 2022 35 даста иштирок намуданд. мақсад аз баргузории чорабинии мазкур ин пеш аз ҳама тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим байни кормандон ва бонувони вазорати идора ташкилотҳо ва муассисаҳое, ки дар ҳудуди шаҳри Душанбе ва ҷумҳурӣ фаъолият мекунанд. инчунин ҷалби бонувон ба машқҳои мунтазами тарбияи ҷисмонӣ ва дарёфт намудани беҳтарин бонувон барои дастаҳои якчини шаҳру ноҳияҳо, вилоятҳо ва ҷумҳурӣ мебошад. баъд аз анҷоми бозиҳои ниҳоӣ маросими пӯшидашавии мусобиқаи ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба волейбол байни бонувон баргузор гардид, ки дар вазъияти тантанавӣ нахуст дастаҳои фаъоли вазорату идораҳо ва корхонаҳо бо сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе қадрдонӣ шуданд. сипас ба дастаи волейболе, ки дар чаҳоргонаи беҳтаринҳо ҷой ёфт, ифтихорнома ва маблағи пулӣ ба андозаи 4000 сомонӣ тақдим гардид. дар байни дастаҳои ғайрикасбӣ мақоми сеюмро тими волейболи бонувони раёсати тандурустии шаҳри Душанбе ишғол намуданд. дастаи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон соҳиби зинаи дуюм шуда, дастаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бошад барандаи ҷоми раиси шаҳри Душанбе дар соли 2022 байни дастаҳои ғайрикасбӣ гардид. мо бонувони дастаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе соли панҷум аст, ки дар мусобиқаҳои мазкур иштирок мекунем ва хушбахтарин имсол дар соли 2022 соҳиби ҷоми раиси шаҳри Душанбе шудем, ҷои аввалро ишғол намудем ва аз бурди худ хурсанд ҳастем ва ба муҳтарам раиси шаҳри Душанбе миннатдории худро мерасонем. ҳамзамон дар байни дастаҳои касбӣ ҷои сеюмро дастаи вилояти Суғд ва ҷои дуюмро дастаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон соҳиб шуданд. ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба волейболро имсол варзишгарони шаҳри Душанбе ба даст оварданд. барои дастаҳое, ки зинаи чаҳорумро ишғол карданд, маблағи 4000 сомонӣ тақдим шуд. барандагони нишони биринҷии ҷоми раиси шаҳри Душанбе бо маблағи 9000 сомонӣ қадрдонӣ гаштанд. дастаҳое, ки мақоми дуюмро соҳиб шуданд, бо маблағи 12800 сомонӣ сарфароз гардиданд. барандагони ҷоми раиси шаҳри Душанбе дар байни дастаҳои ҳаваскор ва ҳирфаӣ дар баробари медалу ифтихорнома ҳамзамон бо тӯҳфаи пулӣ дар ҳаҷми 14500 сомонӣ қадрдонӣ гардиданд.